Расман муҳориба дар вазни 61 кг. Умар Нурмагомедов бо рекорди 13-0 зидди Брайан Келлехер бо рекорди 24-12 рӯзи 5 март дар турнири UFC 272. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, чӣ хеле ки медонед ширкати шифофармо тӯли чанд моҳ мешавад ки бо бисёр блогерҳои машҳури тоҷик ҳамкорӣ мекунанд ва ширкати шифофармо ҳамеша дар фикри муштариёни худ аст ва барои онҳо беҳтарин пешниҳодҳоро таъмин мекунад. доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ ва боз дигар доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро шумо метавонед худи ҳозир аз ширкати шифофармо харидорӣ кунед. барои ин ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. имрӯз муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 271 баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнир, муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Исраил Адесаня ва довталаб Роберт Витакер хоҳад шуд ва бояд гуфт ки ин реванши онҳо мешавад. дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад дар вазни вазнин байни ду нокаутёр Дерек Луис ва Тай Туйвас хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир муҳориба дар вазни сабук байни бародари мусалмони афғони мо Насрат Ҳақпараст ва рақиби ӯ Боби Грин хоҳад шуд ва боз муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Ҷаред Канонир ва Дерек Брансон мешавад. турнир аллакай имшаб, яъне шаби 12 ба 13 феврал баргузор мегардад. пахши мустақими муҳорибаҳои асосии турнирро дар телеканали Матч ТВ аз соати 6:45 ба вақти Москва ва 8:45 ба вақти Душанбе тамошо карда метавонед. ҳамчунин ссилкаи ин турнир дар телеграм канали Паҳлавон мешавад. ссилкаи телеграм дар описани видео. мо ба Насрат Ҳақпараст бурдборӣ ва ғалабаи дурахшон орзумандем. расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Рафаэл Физиев ва Рафаэл Досанос ба дигар саҳна кучонда шуд. хотиррасон мекунем ки ин муҳориба бояд ки рӯзи 19 феврал дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардид ва муҳорибаи асосии турнир мешуд. аммо дар визаи Физиев каме проблема пайдо шуд ва аз ҳамин сабаб акнун ин муҳориба рӯзи 5 март дар турнири UFC 272 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. муҳорибаи асосии турнири UFC 272 боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни Колби Конингтон ва Хорхе Масвидал хоҳад шуд. ҳамчунин бояд қайд кард ки муҳорибаи Рафаэл Физиев ва Рафаэл Досанос муҳорибаи 5-раунда хоҳад шуд. чемпиони UFC дар вазни нимёна Камаруддин Усман дар визофи ситораи UFC Ҳамзат Чимаев ҷавоб дод. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. барои то баландии рейтинг омадан роҳҳои махсус вуҷуд дорад. ӯ кори хеле хуб кард ва рақибонеро ки ташкилот ба ӯ доданд, онҳоро шикаст дода тавонист. ҳамин ки ӯ то назди ма оя, албатта ки муҳорибаи мо баргузор мегардад. аммо худи ҳозир ма чемпионам, беҳтарин ҷанговар новобаста аз вазн ва ма дар ин қаср шоҳам. ҳама бо ма ҷангидан мехоҳанд. барои ҳамин ҳамааш хуб аст. буд вақте ки ма дар рейтинг оҳиста оҳиста ба боло мерафтам ва ҷангҳои мехостагии маро намедоданд. барои ман рақиб ёфтан душвор буд, хеле душвор буд. ҷанговарҳоро маҷбур карданд ки ба қафас зидди ма бароянд. аммо акнун вақте ки ман дар баландиям, ман маҷбур нестам ки ин корҳоро кунам. ҳозир ҳамаи ин бачаҳо бояд худашон ба ман визов диҳанд. аммо пеш аз визов додан, онҳо бояд то назди ма оянд ва вақте ки онҳо то ин ҷо омада расанд, ман онҳоро дар ин ҷо интизор мешавам, гуфтааст Усман. ва дӯстон, аз суханҳои Камару Усман фаҳмида мешавад ки ӯ барои ҷанг бо Любой Довталаб омода аст. касе ки дар рейтинг ба боло барояд, бо ҳамон меҷангад. акнун муҳорибаи навбатии Ҳамзатро зидди Гилберт Бёрнс интизор мешавем ва мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна мегзарад ва баъди ин муҳориба чӣ гапҳо мешавад. ба фикри шумо дӯстон, ба Ҳамзат чанд ғалабаи дигар дар кор аст, то ин ки ӯ Довталаб барои камарбанд шавад. ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то бо зид хонободу сарбаланд бошен.